бо мақсади назорат ва огаҳӣ ёфтан аз фаъолияти урдугоҳҳои фароғатӣ ки ноболиғон ҳангоми таътил истироҳат доранд, дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони мақомоти милитсия ба урдугоҳҳо ташриф меоранд. мақсади чунин сафарбарнамоӣ пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш ва дигар кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ бо иштироки ноболиғон аст. дар баробари бохабар гаштан аз шароити буду боши истироҳаткунандагон, гузаронидани суҳбату мулоқотҳои профилактикӣ ва роҳнамоии наврасон ба кору пайкори шоиста ҳангоми таътил ҷузъи чунин самти фаъолияти милитсия аст. истироҳатгоҳи солимгардонии кӯдакон, наврасон ва ҷавонони ба номи бистсолагии истиқлолият дар ноҳияи Ҷабор Расулов аз мавзеъҳои фароғатиест, ки ҳамасола гурӯҳи зиёди истироҳаткунандагонро қабул ва парасторӣ менамояд. зимни боздид аз истироҳатгоҳ, кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо доираи васеъи наврасон вохӯрӣ намуда, дар мавзӯъҳои ватандӯстӣ, пешгирӣ аз ҷинояткорӣ, такмили донишҳои ҳуқуқӣ, одобу рафтори ҳамида дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва паҳлӯҳои дигари ҳаёти фаъолияти ноболиғон суҳбат намуданд. ҳамчунин ҷараёни таътил ва вақтгузаронии истироҳаткунандагон санҷида шуд. барои бо фароғат гузаштани таътили тобистонаи мактаббачаҳо, роҳбарияти мақомоти милитсияи вилояти Суғд масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавононро муваззаф намудааст, ки дар вақти таътил наврасон чӣ дар муҳити урдугоҳҳо ва чӣ берун аз он таҳти назорат бошанд. ин чораю тадбирандешӣ имконият дод, ки дар мавсими имсолаи таътили тобистона дар урдугоҳҳои истироҳатии минтақаи Суғд бо иштироки ноболиғон ҳодисаҳои нохуш ба қайд гирифта нашуда, бехатарӣ ва ҳифзи саломатии наврасон таъмин гардад.